ҳамагӣ 460 000 сомонӣ духонагаи арзон дар тарафи Саховат. Ин хеле нархда духонага дар Саховат ёфт намешавад. Дӯстони азиз, дар ин тараф чорраҳаи бозори Саховат, аз ин тараф Сиёмамол ва Боғи Фирдавсӣ. Хонаи фурӯшимон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Рост мерем, ба тарафи дасти чап мегардем. аз ин тараф мо омадем ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ аз 3 ошона иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар дуюм ошонааш ҷойгир аст. духонагаи пурра мебошад, яъне ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонашам низ треза дорад бо масоҳати 39 метри квадратӣ дар дуюм ошона. хона бо таъмири нав таъмин мебошад, дар назди бозори Саховат ҷойгир аст. бо нархи 460 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷаи барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, пас ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. дар фурӯши хонаатон мо ба шумо кӯмак мерасонем. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.